салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ҳомиён Осман Код яъне Хайрӣ ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру актуалиятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. осман Код 23 январи соли 1989 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ӯ дар оила аввалин фарзанд мебошад. осман ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Истанбул гузаронидааст. ӯ баъди хатми мактаб ба донишгоҳи бо номи Халиҷ яъне дар консерваторияи Халиҷ дар факултети театрӣ дохил мешавад. худи Осман мегӯяд ки донишгоҳро бо кӯмаку дастгирии яке аз устодони беҳтаринам хатм кардаам. Осман Код донишгоҳро дар соли 2009 хатм карда буд. аммо нақшофариро дар филмҳо ва саҳнаҳои театрӣ аз давраи мактабӣ оғоз карда буд. Осман мегӯяд ки давраи мактабиам на он қадар осон буд, чунки ҳар рӯз баъди мактаб дарсҳои иловагӣ театрӣ мегирифтам. Осман Код аввалин маротиба дар соли 2001 дар яке аз саҳнаҳои театрӣ ҳунарнамоӣ кардааст. Осман кору фаъолияти ҳунарияшро дар филмҳо ва силсилафилмҳо аз соли 2006 оғоз кардааст. ӯ мегӯяд ки ман то соли 2014 дар бисёр театрҳои хусусӣ ва инчунин дар театрҳои давлатии Истанбул ҳунарнамоӣ кардаам. ӯ дар баробари таҳсил карданаш дар донишгоҳ ҳамеша мехост ки дар рӯи саҳна бошад ва чунин ҳам буд. ӯ дар баробари таҳсил карданаш дар донишгоҳ дар нақшҳои театрӣ, филмҳову клипҳо низ иштирок менамуд. Осман ғайр аз худаш як бародари дигар низ дорад. бародари Осман дар шаҳри Истанбул донишгоҳи ҳуқуқиро хатм кардааст. Осман Код аввалин маротиба бо кӯмаку дастгирии яке аз директорони санъатӣ Меҳмед Озгур яъне Наҷиб Елмазе ки мо шумо мешиносем, вориди яке аз театрҳое шуд. Хайрӣ ва Наҷиб дӯстони бениҳоят хуб ва мисли бародар мебошанд, ки онҳо дар якҷоягӣ муддати 8 сол кору фаъолият кардаанд. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Осман Код нақшофарӣ кардааст. Осман Код соли 2007 дар филми Докторлар нақшофарӣ кардааст. соли 2008 бошад, ӯ дар филми Колама яъне Ҳомиён бо тахаллуси Хайрӣ нақшофарӣ кардааст. дар соли 2012 бошад, ӯ дар филмҳои Бойлу Битмесен бо тахаллуси Али Гузел ва боз дар филми Кендинизи Доврӯ бо тахаллуси Рашид нақшофарӣ кардааст. дар соли 2014 ӯ дар филми Иншаатке ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2015 ӯ дар филми Надиде Ҳаят ва дар соли 2017 дар филми Фирар Дайзе нақшофарӣ кардааст. аз соли 2020 то инҷониб ӯ дар силсилафилми Рамо нақшофарӣ карда истодааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худ даъват намоед. хайр то барномаҳои дигар. худо ёр мададгоратон бод. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Ҳомиён Меҳмед Озгур яъне Наҷиб Елмаз ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам.
Audio Jungle. меҳмед озгур 3 августи соли 1970 дар шаҳри Анатолияи Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯтакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст. Инчунин мактаби ибтидоӣ ва литсеи он ҷоро низ хатм кардааст. меҳмед озгур баъди хатми мактаб ба шаҳри Истанбул сафар мекунад ва дар донишгоҳи театри шаҳри Истанбул дохил шуда таҳсилашро дар он ҷо идома медиҳад. меҳмед озгур аз хурдӣ бисёр шавқу ҳаваси ҳунармандӣ дошт. ӯ ҳанӯз дар синни 18-солагӣ буд, ки вориди дунёи ҳунари театрӣ шуд ва кору фаъолияти ҳунарияш аз ҳамон ҷо оғоз ёфт. баъди оне ки ӯ таҷрибаи пурраи театриро гирифт, ӯ кори фаъолиятро дар якчанд театрҳои давлатии шаҳри Анталияи Туркия шурӯъ намуд. ҳарчанде ки меҳмед озгур дар якчанд театр ҳамчун ҳунарманд кору фаъолият мекард ва дар баробари ин ӯ дар бисёр театрҳои дигаре ҳамчун режиссёр кору фаъолият менамуд. меҳмед озгур аввалин маротиба дар яке аз силсилафилмҳои бо номи Таҷи Конуштулу нақшофарӣ кардааст. меҳмед озгур корҳояшро бо муваффақият идома медод ва дар ин байна ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Колама яъне ҳомиён бо тахаллуси Наҷиб Юлмаз ҳунарнамоӣ кардааст. пас аз нақшофарӣ кардан дар силсилафилми Колама ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. баъди силсилафилми Колама ӯ боз дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Муҳташаи Юлдуз ҳунарнамоӣ кардааст. ҳамсари меҳмед озгур ва ду хоҳари дигараш бо мисли худаш ҳунарманд мебошанд ва инчунин ногуфта намонад, ки меҳмед озгур соҳиби як фарзанд мебошад. меҳмед озгур соли 2004 дар силсилафилми Таҷи Конуштулу бо тахаллуси Керем ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2005 ӯ дар силсилафилмҳои Гузде Али, Мустафа Али бо тахаллуси Мустафа Али ва боз дар силсилафилми Ҳаялис Бабам бо тахаллуси Керем ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2006 бошад ӯ дар силсилафилми Мемлекет ҳикоярӣ бо тахаллуси Миҷон нақшофарӣ кардааст. соли 2007 бошад ӯ дар силсилафилмҳои Келебе ва боз дар филми Солсунда Битёр бо тахаллуси Тургут ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2008 ӯ дар силсилафилми Кенди Укулмаза Тоғлу ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2008 то соли 2011 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Колама яъне ҳомиён бо тахаллуси Наҷиб Юлмаз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2009 ӯ дар силсилафилми Осман нақшофарӣ кардааст. соли 2011 ӯ дар силсилафилми Ҳоб Дедик Делӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 бошад ӯ дар силсилафилмҳои Мавсим Чичек, Аштым, Тепеним бо тахаллуси Меҳмед, Сусконлар бо тахаллуси Ирфан нақшофарӣ кардааст. соли 2013 бошад ӯ дар силсилафилми Муҳташаи Юзул бо тахаллуси Лутфӣ Паша ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 ӯ дар силсилафилми Ҷеликушлу бо тахаллуси Сейфин ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2015 бошад ӯ дар силсилафилми Аблука бо тахаллуси Кадин ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2017 сар карда то соли 2019 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Соз яъне Қавл бо тахаллуси Акарасу ҳунарнамоӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру охтиётон ронависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур. зиёд хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.